акнун ба хабарҳои нав аз суперҷоми арабистони саудӣ ба шумо мегӯем. шоми дирӯз дар даври бозиҳои нимниҳоии ҷоми олимпикии арабистони саудӣ Ал-Ҳилоли ин давлат бо Ан-Наср қувва санҷид ва ин вохӯрӣ бо пирӯзии дастаи Ал-Ҳилол ҷамъбаст шуд. Криштиану Роналдо дар ин вохӯрӣ корти сурх гирифт. вохӯрии ду дастаи беҳтарини арабистони саудӣ Ал-Ҳилоли Ар-Риёз ва Ан-Насри арабистони саудӣ. ин бозие ҳаст ки хуб бисёр манзараташ дар байни кишварҳои араб зиёд буд ва футболбозони дастаи Ал-Ҳилол ҳоло Криштиану Роналдо аввалин зарбаашро мезанад, аммо иштибоҳ аст. бисёр ҳолати хубе буд ки дар дақиқаи 18 Криштиану метавонист ҳисобро боз кунад. хуб чӣ мегӯед ки дар ин лаҳзаҳо гол зада нашуд ва Салим Абдавсарӣ бошад аз дастаи Ал-Ҳилол паси хуби Милинкович Савичро бо гол ҷамъбаст мекунад ва Ал-Ҳилол бо ҳисоби 1-0 ба сафи пеш мебарояд. хуб Давид Оспина, Ясин Буну имрӯз ҳарду дарвозабон ҳам дар ҳолати бисёр ногувор буданд, аммо Давид Оспина бошад маротибаи дуюм тӯбро дар дақиқаи 72 аз ҷониби Малком мегирад 2-0. ҳоло бинед дақиқаи 85 аст. Криштиану Роналдо Али Албулаиро ба замин меафтонад, мезанад, зарба мезанад. бубинед чӣ гуна дағалбозӣ мекунад Криштиану Роналдо ва ин тамоми расонаҳо аллакай инро нашр карданд ва бо шумо ҳам мебинем Криштиану Роналдо аз майдон ронда мешавад. Чӣ гуна ҳолати бисёр ногувор аст дар футбол ва футболбозони дастаи Ан-Наср дар поёни бозӣ дар дақиқаи 9 вақти иловашуда аз ҷониби Садио Мане як тӯби дигарро заданд ва ҳисоб 2-1 шуд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. ҳар ҳафта барномаи моро дар ҳамин рӯз тамошо кунед. хайр то бозид. худро эҳтиёт кунед.